ана омад меброи давайди мигап шав фаҳмидӣ чӣ гап занекӣ ту чӣ хетуоли гапам не намедонӣ охи табоша дисақсӣ мешавай ту надорум айбора се рӯз фикр ки ба биё манам вақт надорум футбол қазо шуд ман бояд ҳозир гап занам охи табоша дисақсим розӣ чӣ дагане меброи намита пешишна наздик меё чашмоша рост нигоҳ кун бугу барои чӣ ман тара нақс мебинам ҳамон рӯзиш ҳама тоғӣ мешавад ина туда гап фаҳмидӣ давай репетиция кунем чӣ майли репетиция инам хиёл кин тагав зан хиёл ки ман ҳамо арӯс эмад чӣ хеле арӯсум неста репетиция бурои тира кино барои чӣ ту мара нағз мебинӣ